Ёрии таъҷилии тиббӣ яке аз сутунҳои асосии низоми тандурустии кишвар ба шумор меравад. Ин бахшест, ки дар он ҳар сония нарх ва арзиши ҳаёти инсонро дорад. Маҳорати баланди табибон, дастрасии таҷҳизоти муосир ва суръати амалиёт дар ин самт омили асосии наҷоти ҳазорҳо нафар мебошад. Имрӯз ёрии таъҷилии тиббӣ дар шаҳри Душанбе фаъолияти мунтазам ва шабонарӯзӣ дошта, омодагиву суръати расидани табибон ба назди беморон хеле хуб арзёбӣ мешавад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе ёрии таъҷилӣ ба даъватҳое, ки қабул мегарданд, дар ду марказ хизмат расонида мешаванд. Як марказ ин маркази мо, яъне маркази ёрии таъҷилии тиббии шаҳри Душанбе, ва дуюм марказ ин маркази ёрии таъҷилии тиббӣ, ки дар муассисаи тиббии Истиқлол, яъне фаъолият мекунад. Ҳар шабонарӯз барои хизмат расонидани даъватҳо ба сокинони шаҳри Душанбе ва меҳмонон 30 адад нақлиётҳои ёрии таъҷилии тиббӣ хизмати шабонарӯзӣ мерасонанд. Пеш аз ҳама бояд ман қайд кунам, ки то давраи истиқлолият дар соҳаи ёрии таъҷилии тиббӣ мушкилиҳо хеле зиёд буд. Пеш аз ҳама акнун гап дар сари он меравад, ки ёрии таъҷилӣ ин фақат ҳамон нақлиёт лозим, мутахассис лозим ва доруворӣ лозим. Акнун дар ин солҳои истиқлолият сол то сол, сол то сол соҳаи ёрии таъҷилӣ рушд ёфт. Ин ҳама бо дастгириҳои бевоситаи Пешвои муаззами миллат ва раиси шаҳри Душанбе, раиси Маҷлиси Олии муҳтарам Рустами Эмомалӣ соҳаи ёрии таъҷилии тиббӣ хеле ривоҷу равнақ ёфт ва айни ҳол, чӣ хеле ки ман қайд кардам, ҳар шабонарӯз 30 адад нақлиётҳои ёрии таъҷилии тиббӣ ба хизматрасонӣ ба даъватҳо раҳсипор мегарданд. Муассисаи давлатии маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббии шаҳри Душанбе яке аз сохторҳои калонтарин ва калидии тандурустӣ дар пойтахт мебошад. Маркази ёрии шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ 340 нафар кормандон хизмат ба мардум хизмат мерасонанд, ки ин махсусан ба ёрии таъҷилӣ вобаста шудааст. Бригадаи ёрии таъҷилӣ асос хизматрасониҳоро бисёртар дар соҳаи бемориҳои фишорбаландӣ мекунанд. Аксар вақт бемориҳои фишорбаландӣ дар нимаи бегоҳии рӯз ба амал меоянд, ки аз тарафи табибони мо хизмат расонида мешавад. Масъалаи таъминоти доруворӣ дар муассисаи давлатии мо ройгон мебошад аз тарафи маъмурияти беморхона, аз тарафи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дорувориҳое, ки ба табибон дода мешавад, ройгон мебошад. Алалхусус ман худам сумкаи ёрии аввалияи тиббӣ дар ин ҷо дорам, иборат аз тамоми намуди доруворӣ, ки вобаста ба бемориҳо мо мегузаронем, ки дар ин ҷо таҷҳизотҳо ҳастай, дар ин ҷо дорувориҳо ҳастай, мисол аз намуди церукал, аз эуфилин, магнезия, дигару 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 дигар ва ғайраҳо. Инчунин аз тамоми намуди дорувориҳо мо масалан танқисӣ намекашем. Сари вақт дорувориҳо ҳозир мешаванд, ройгон дода мешаванд. Табибони ёрии таъҷилии тиббӣ аввалин дараҷа аз ҷиҳати санитарию эпидемиологӣ, аз ҷиҳати тозагӣ бо худ ҷиддӣ бояд бошанд. Ҳангоми ба назди бемор ворид шудан, муносибати хуб нисбат ба бемор муносибати хуб дошта бошад. Дуюм дараҷа дорувориҳое, ки вобаста ба онҳо таъин карда шудааст, ба воситаи доруворӣ таъин карда мешавад. Аз ин лиҳоз чиро гуфтаниям? Ҳар як лаҳза, ҳар як дақиқае, ки мо ба назди бемор зудтару тезтар ҳозир мешавем, ба ҳаёти бемор зарур аст. Марказ дорои шӯъбаи муосири танзимгарон мебошад, ки зангҳоро қабул намуда, бригадаҳоро дар дилхоҳ вақт фавран ба кӯмаки мардум мефиристанд. Доктор Сайфиддинов, ба шумо хабар дорем. Ҳол мо дар зерстансияи марказии шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ қарор дорем. Зерстансия шабонарӯзӣ кору фаъолият мекунад. Ҳангоми даъват шудан аз тарафи шаҳрвандон бо тариқи телефонии 103 даъват қабул шуда, ба китоби махсуси даъватшудагон сабт карда мешавад. Баъдан ба варақаи даъватӣ қайд карда шуда, табибро даъват менамоянд. Дар муддати шабонарӯзӣ дар зерстансияи марказӣ 14 бригадаи ёрии таъҷилии тиббӣ кору фаъолият мекунад, аз қабили табибони эҳёгар, табибони бемориҳои, духтурони бемориҳои қалб, табибони терапевт, табибони бемориҳои кӯдакона ва табибони бемориҳои рӯҳӣ кору фаъолият менамоянд. Даъват ҳам ва ҳангоми даъват қабул шудан бемор, агар ба бемор лозим бошад духтури қалб, мо духтури қалбро равон мекунем. Агар бемор тифл, кӯдак бошад, мо духтури кӯдаконаро ба даъват равон мекунем. Ҳангоми садама, ҳангоми осеб гирифтан даъват, агар даъват бошад, мо табибони эҳёгарро ба даъват равон мекунем. Ҳаракат ва фаъолияти тамоми бригадаҳо тавассути системаи GPS назорат карда мешавад. Айни ҳол дар ин ҷо харитаи шаҳри Душанбе қарор дорад. Дар рӯи экран мо мебинем, ки 14 бригадае, ки ба тариқи шабонарӯзӣ кору фаъолият мекунанд, мо дар бо ёрии GPS мебинем, кадом бригада дар кадом минтақаи шаҳр хизмат расонида истодааст. Ҳангоме ки бригада дар ҳоло ҳаракат намекунаду дар хонаи бемор истодааст, мошин намоён нест. Вақте ки мошин ба ҳаракат даромад, ман айни ҳол дида истодаем, нуқтаи сабз гирон мешавад, ку мошин ба ҳаракат медарояд. Ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки даъват пурра хизмат расонида шуд ё мошинҳои ёрии таъҷилии тиббӣ ба пойгоҳи худашон баргашта истодаанд. Шабонарӯзӣ дар маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ тахминан 190-200 даъват ба қайд гирифта мешавад. Зиёдтарин даъватҳо аз нисфи шом то пагоҳи рӯзӣ даъват карда мешавад ва зиёдтаре аз онҳо бемороне ҳастанд, ки ба бемории, гирифтори бемории қалб, бемории фишорбаландӣ, ҳар гуна осебҳо ва ҳар гуна бемориҳои илтиҳобӣ даъват ба қайд гирифта мешаваду аз рӯи даъвати худи бемор мо табибонро равон карда, хизматрасонӣ карда бармегарданд. Барои бригадаҳои ёрии таъҷилӣ утоқҳои махсуси омодабошӣ мавҷуданд, ки табибон дар он шабонарӯз даъватҳоро интизор мешаванд ва дар ҳолати зарурӣ фавран ба ҷои ҳодиса мерасанд. Фаъолияти кории басти мо 24 соата мебошад. Дар ин утоқ мо интизори муроҷиати шаҳрвандон мешавем. Вақте ки даъват мешавад, даъватҳо аз рӯи самти ихтисосҳо хизматрасонӣ карда мешаванд ва ҳангоми даъватҳо мо ин қутиро ҳамроҳи худ мебарем. Дар дохили қутӣ тамоми намуди доруҳои ёрии аввалияи тиббӣ мавҷуд аст. Ба ғайр аз доруҳо дар ин ҷо дастгоҳи ченкунии фишор, ченкунии ҳарорат, инчунин дастгоҳи ченкунии набз ва инчунин ашёҳо барои бандубасти аввалияи захм истифода бурда мешавад. Ҳама он бемороне, ки барои бистарӣ кардан, яъне ки ниёз доранд ва нишондодҳои бистарӣ мавҷуданд, бурда дар беморхонаҳои шаҳрӣ вобаста ба бемориашон, яъне бистарӣ карда мешаванд. Ва баъзе бемороне, ки нишондод барои бистарӣ доранд, вале аз бистарӣ кардан дасткашӣ мекунанд, ҳатман бригадаҳои ёрии таъҷилии тиббӣ ба марказҳои саломатие, ки ҳамин бемор, яъне наздикӣ ҳамино аст ва дар қайди ин муассисаҳои марказҳои саломатии шаҳрӣ қайд гирифта шудааст, ҳатман хабар мерасонанд, то ки аз ҳолати ин бемор огоҳ бошанд. Ва ҳамкориҳои мо ба дигар беморхонаҳо ва махсусан ба марказҳои саломатии шаҳрӣ бисёр зич аст. Муассисаи давлатии махсусгардонидашудаи нақлиёти тиббии Раёсати тандурустии шаҳри Душанбе асосан маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббиро бо нақлиёти махсуси соҳавӣ таъмин менамояд. Дар ин муассиса ҳолати техникии автомашинаҳо, бехатарии ҳаракат ва омодагии доимии онҳо зери назорати қавӣ қарор дорад, то ҳамаи воситаҳои нақлиёт бе ҳеҷ гуна нуқс ва сари вақт ба хизмати мардум расонида шаванд. Дар тавозуни муассисаи мо як 35 та мошини ёрии таъҷилӣ ва 28 та мошини сабукраве, ки дар муассисаҳои тиббӣ зерсохтори Раёсати тандурустӣ хизмат мекунанд. Ҳар рӯз ҳамин нақлиётҳои Раёсати тандурустӣ, ҳамин ёрии таъҷилии мо ба кор омода. Пеш аз омадан ҳар як ронандае, ки мебиёяд, мошини худро пеш аз ҳама мебинад, тамоми чизро аз назар мегузаронад ва ба роҳхат мегирад ва омода шудан барои хизматрасонӣ ба мардум. Ва баъди аз он боз муҳандиси назоратӣ дорем, ки ҳамин нақлиётҳоро аз назар мегузаронад яко яке, ки дар вақти хизматҳо ягон нуқсонҳое ки вай надошта бошад. Ва ҳамин дар вақти тамоми таҷҳизотҳое ки дар ҳамин ҷо ҳастанд, дар таҳти назорати духтуру табибо ҳастанд. Нақлиёт ҳар чизе ки ҳаст дар муассиса хизмат аз таҳти назорат гузаронда мешавад ва аз ягон чиз то имрӯз мо дар муассиса танқисӣ надорем. Шароити муассиса хеле хуб аст, мисол бензин ҳамеша таъмин ҳастанд ба тамоми чизҳои нақлиёт ба ҳамеша таъмиргаро дар ҳамин ҷо агар ягон нуқсоне пайдо кунад, таъмиргаро дорем, ки дар ҳамин ҷо таъмин мекунем. Таҷҳизотҳои ҳаминам шартномаҳо дорем ва ё фирмаҳо, ки чизе ки барои мо лозим аст, ҳамона дастрас мекунад, мебиёрад, мо мошинҳои худмонро таъмин мекунем ва ба кор омода мекунем. Ҳангоми дар ҳаракат дар вақти хизмат кардан дар роҳҳо ҳама вақт чароғакҳошон гирон ҳастанд. Мисол агар ягон касалии вазнин бошад ё ки ягон фаврӣ бошад, ягон визифи фаврӣ бошад, ҳама вақт чароғакҳошон гирон, дарҳол дар муддати 10, 15 то 20 дақиқа рафта мерасанд. Қабул мекунанд ронандагоне ки шаб местанд, як сутка местанд, ронандагони дигар мебиёнд, қабул мекунанд аз онҳо, тамоми чизҳошонро аз назар мегузаронем, баъд ба кор омода ки бошанд, роҳхат мегиранд ва ба ҳамин қадри ба хизмати халқ сафарбар мекунем. Нақлиёти ёрии таъҷилии имрӯза хеле муҷаҳҳаз буда, бо тамоми ашёву шароити зарурӣ барои расонидани кӯмаки аввалия ва эҳёгарӣ таъмин мебошад. Айни ҳол мо дар дохили яке аз нақлиётҳои ёрии таъҷилӣ ҳузур дорем. Ин бригада аслан бригадаи эҳёгарӣ мебошад ва дар дохили ин бригада чӣ таҷҳизотҳо барои расондани ёрии аввалия лозим ҳаст, агар ки хато накунам, ҳамааш мерасад. Аз ҷумла сар кунем, агар ин якчанд намуд замбарҳо дорад, замбарҳое дорад, ки барои беморонро аз ошёнаҳои баланд фаровардан, замбарҳое дорад, ки барои беморони агар аз миён осеб бардошта бошанд. Ғайр аз инҳо таҷҳизотҳое ҳастанд, ки ҳамчун таҷҳизотҳои замонавӣ ва ҳамаи талаботҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошанд. Мана айни ҳол дар ин ҷо дефибриллятор ва таҷҳизоти нафаси сунъӣ. Дар ин тараф бошад, хоб, ларингоскоп мегем мо, ларингоскоп. Дар ин тараф аппарати сабти барқии дил, хоб, барои электроатсос Ғайр аз ин боз якчанд намуд сумкаҳое ҳаст, ки дар ин сумкаҳо маводҳо барои расонидани ёрӣ ба кӯдакони навзод, ба занҳои ҳомила ва ҳангоми таваллуд, яъне ки ҳамаи он таҷҳизотҳое, ки барои расонидани ёрии аввалия лозим ҳаст, дар ин нақлиёт яъне муҳайё мебошанд. Аслан дар расонидани ёрии таъҷили тиббӣ се намуд мошинҳо ҳаст. Мошинҳое ҳаст, ки мо класси А мегем, класси Б мегем ва класси С мегем. Ин нақлиёт нақлиёти гурӯҳи С мебошад. Барои ҳамин тамоми таҷҳизотҳо дар ин яъне ки муҳайё карда шудааст. Дар ин раванд масъулияти дигар ронандагон низ муҳим аст. Ҳангоми ҳаракат дар роҳ бо шунидани садои огоҳикунандаи ёрии таъҷилӣ ҳар як ронанда бояд фавран масирро озод кунад. Фаромӯш набояд кард, ки сари вақт ба назди бемор расидани табибон ва наҷоти ҳаёти инсон ба дигар ронандагон низ вобастагӣ дорад. Ҳамзамон ҳангоми тамос бо хадамоти ёрии таъҷилӣ донистани чанд қоидаву маълумоти муҳим низ зарур аст, то табибон бидуни таъхир ва сари вақт ба кӯмак бирасанд. Шаҳрвандон ба ёрии таъҷилии тиббӣ тибқи рақами 103 ё 03 ба тамос гирифта мешавад. Баъзан ҳолат мешавад, ки аз тарафи нуқсони алоқа ё ки аз тарафи худи техникаи пайваст намудан ба ёрии таъҷилии тиббӣ беморон ба даъват наметавонанд, ки занг зананд. Аз ҳамин тариқ мо ду телефони дигар ба тариқи шабонарӯзӣ ба роҳ мондагием, ки дархост беморон метавонанд тамос гиранд. Рақамҳои 227 55 07 ва 226 36 19 ҳаст, ки ин номерҳо, ин рақамҳо кати метавонанд шаҳрвандон ба ёрии таъҷилии тиббӣ муроҷиат намоянд. Ҳангоме ки ба 103 ё 03 занг задан мамнуният эҷод менамояд, метавонанд ба ин рақамҳо муроҷиат намоянд ё ки тамос гиранд. Дар зерстансияи марказии ёрии таъҷилии тиббӣ се нафар танзимгарон аст, ки ба алоқа, яъне ба даъвати шаҳрвандон даъватро қабул мекунанд. Инчунин табиби калони баст дар муддати шабонарӯзӣ навбатдорӣ менамояд ва инчунин 14 бригада, ки бо духтурон, ҳамшираҳо ва фарошон навбатдорӣ менамоянд. Дар як шабонарӯз зиёда аз 2-3 ҳазор зангҳо мешавад. Аз ҳамин зангҳо 25-30 фоизаш ба мо эҳтиёҷ дорану ба мо ниёз доранд, ки мо рафта ба онҳо хизмат расонем. Дигарҳош ҳамаш зангҳои яъне бефоида ҳастанд. Бисёртар ҳамин мода кӯдакҳо ғам метиҳанд. Ман бисёр аз ҳамин фурсат истифода бурда, ба падару модари ҳамин кӯдакҳо яъне илтимос мекунам, ки телефонро ба кӯдакон надиҳанд. Гарчанде ки кӯдакон телефонро гиранд ҳам, бояд ба онҳо фаҳмонанд, ки ба 03, ба 103 занг назанед. Азбаски 03 103 яъне ки бепул ҳаст, кӯдакон занг задан мегиранд. Барои ҳамин бисёр илтимос, хоҳиш мекардам, ки занг назананд, чунки вақте ки онҳо занг мезананд, ҳамин телефони мо банд аст. Дар ҳамин вақт шахсе ҳаст, ки ба вай бениҳоят зарур аст ёрии таъҷилӣ, вай намеафтад, ба мо намеафтад. Ин хеле зангҳо мода бисёр мешавад. 25 фоизи даъватҳои мо аз соатҳои 8-и саҳар то 5-и бегаҳ, яъне дар вақти соатҳои кории марказҳои саломатии шаҳрӣ. 50-55 фоизи даъватҳои мо яъне аз соати 5-и бегаҳ то 12-и шаб мешавад. Аз 12-и шаб то 8-и саҳара боқимонда 15-20 фоиз дигаш мемонад, яъне хизматрасонӣ мешавад. Дар маҷмӯъ, фаъолияти мунтазами маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ барои ҷомеа сохтори ҳаётан муҳим ва зарурӣ буда, ҳадафи асосии он хидмати содиқона ба мардум ва наҷоти саривақтии ҳаёти ҳар инсон мебошад.